духтаракои хушрӯ, бонувони азизи хонашин, ҳар касе ки мехоҳад ҳамроҳи мо якҷо шуда дар як команда кор кунад, пас мо ҳамаи шуморо интизорем. Дар инҷа ман рақамҳои ватсапа мемонам, ҳам инстаграм, ҳам ватсап. Хубтар дар ватсап нависем, мо зудтар дар шумо ҷавоб мегардонем. бовар кунед, шахсан худи ман хурсанд мешам ки ман метавонам яке аз шумо дар кӯмак расонам, то шумо кор кунед ва ба меҳнати ҳалоли худтон ба орзуҳотон расен. Ширкати Фаберлик зиёда аз 20 сол мешавад ки кор ва фаъолият мекунад ва тӯли ин солҳо занҳои тоҷик дар ин ширкат кор мекунанд ва аз ҳисоби анами ширкати Фаберлик сатҳи зиндагишона дигаргун сохтагиян. ин ҳоҷат ба таърифи ман нест, худтон дар саҳифаҳои иҷтимоӣ мебинед. агар шумо ҳам мехоҳед сатҳи зиндагитона дигаргун созен, фарзандотон ай ҳечи камбутӣ надошта боша ва дар хона айёрирасон бошед, пас дар ватсапи мо нависен. мо ҳамаи шуморо ба кор